салом, номи ман Адвай Вилос Какре. Ман аз коллеҷи беморхонаи Нори ҳастам. Донишҷӯи соҳаи тиб мебошам. саволи ман аз он иборат аст ки оё мо воқеан муваффақем ки чунин як шакли ҳаёти инсониро дорем? ин як ҳолати бисёр нодир аст. миллионҳо ва миллионҳо сол боз рух медиҳад. пас чӣ гуна мо бояд ҳаёти худро сипарӣ кунем? чӣ гуна онро истифода барем? ва ё мақсади олитарин аз ин ҳаёт дар чист? маънои ҳақиқии ҳаёти инсон дар чист? бародар гуфт ки вай донишҷӯи тиб аз коллеҷи беморхонаи Нояр аст. Ман гуфтам мехостам ки кай ман коллеҷи тиббиро хатм кардам. Ҳамон коллеҷи беморхонаи Нояр ки ту таҳсил дорӣ, ман ҳам ҳамон коллеҷи тиббиро хатм кардам дар соли 1991, тахминан 32 сол пеш. бародар савол карданд ки агар барои мо ин ҳаёти инсонӣ дода шуда бошад, пас онро чӣ гуна истифода барем? аллоҳ дар Қуръон дар сураи Зориёт, сураи 51, ояти 56 мефармояд: мо ҷинну инсро фақат ва фақат барои парастиши худ офаридаем. Парастиш кардан яъне ба ӯ таоло таслим шудан. Пас беҳтарин чизе ки мо барои ҳаёти худ карда метавонем, ин итоат кардан аз фармонҳои Аллоҳ ва дар натиҷа хушбахт шудан дар дунё ва охират мебошад. Офаридагори инсон ӯ беҳтарин зотест ки метавонад ба ин суол ҷавоб диҳад. Дар ин бора дар сураи Мулк зикр карда шудааст. Сураи 67 ояти 2. ӯ он зотест ки марг ва зиндагиро офарид то шуморо биозмояд ки кадом яке аз шумо ба амал некӯтар аст. ин ҳаёте ки айни ҳол мо дорем бародар, ин санҷиш барои ҳаёти абадӣ мебошад. мо аз санҷишу озмоиш мегузарем ва агар мо аз фармонҳои офаридагорамон пайравӣ кунем ва ҳаётамонро мутобиқи гуфтаҳои ӯ сипарӣ кунем, ҳаётамонро барои ӯ таслим кунем, пас ҳамин тавр ба муваффақият ноил мешавем, ҳам дар ин дунё ва ҳам дар охират. умедворам ки ҷавоб гуфтам. бале, вале мо донишҷӯёни ҷавон набояд он корҳоеро кунем ки айни ҳол карда истодаем. мо чӣ кор бояд кунем? Чӣ кор бояд кунем? Қуръонро гирифта хондан. Қуръонро бихон ва ба гуфтаҳои он амал кун. Агар ту ведаро хонда бошӣ, пас он ҷо дар бораи яккахудоӣ гуфта шудааст, на дар бораи ибодати бутҳо. дар ведаҳо гуфта шудааст ки бояд риша биёяд, бояд калка биёяд, вай туро ба корҳои хуб роҳнамоӣ мекунад. ин кас паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мебошанд. ин Қуръон ваҳйи охирин ва ниҳоӣ аз ҷониби Аллоҳ ба паёмбари охирин ва ниҳоӣ Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мебошад. ин паёмро бихон ва дар ҳаётат татбиқ кун то ба хушбахтии дунё ва охират сазовор шавӣ. умедворам ҷавоб гуфтам. ташаккур.